ҳамаш ин дороҳоа? Ясмини ман кани чокадитон куштитон мехираш мақсадтон ба кур растидми равида коробиятон рафта кейлинкада бит ман шумове бовар кадияман Инга помо ози ҳичи ёрдам намекунад. Худоҷон, худо шукр ҳеҷ ҷошон ҳичи не. Ҳин камтар сарашона зада сатрисини дифтаги. Худо, шумове ким гуфт ро биёяд? кейлинатон манижахон гуфтан вай шумо додаро o'gay намедидас дутта кейлинатон o'gay медидиям Шумо ман ба бовар кунед. Мори ҳамаша ҷош пешинонда мемонам. Вақтитон бошад 2 минут ишта истед, ман якта корма тез када мебиём. Мисихнушта иштандам, худоҷон. Майлаш. ба назди то ягон стресс шудагӣ будми ё асабонӣ шудагӣ будидми? Ҳа. ҳеҷ гап не плазмотерапия мезотерапия мекунем барқарор кардинаш осон. Алло. Алло. Ҳа, буфаҷон? Ҳа, менижахон, ҷони буфа шумо дуруст меназме? Куҷонду шумо? Ҳа, ман истедарм бом диги корои худам кити. Майлаш, майлаш. Ҳа, майлаш. Майлаш. Майлаш, раҳмат. Мана худо ҷазо додост. Ахираш кал мешам де. Кирои ҳаму қарнома кунем. Қадарам вой мекадосе? Ҳаме қадар касалои дуруст кадосан, якта мӯчити дуруст када наметонамми? Буфаҷон, шумо мерам гуфтагитон нею? Ясмин дами марганда. Шумо хани мӯи ина хӯдосед? Амира дизезиёнаш расид шумове. Ҳачу o'gay ба ҳама чиз охир мо инҷо истода? Мо чо кардем ки шумова? Ҳамо o'gay ҳама корро буддос. Ҳамо o'gay мои дастгирӣ кадос. Бачаҷон, Амира акун дилаш занаш ба гарм шудос. Чизе хоҳед ман оматон ба када метиям. Илтимос, ҳамоҳои оилаш ба дахолат накунидон, духтарам. Илоҳим бахтактона бенед. Дилатона амир канед. Дигар дахолат накунидон, илтимос. Ман ваъда метиҳам, аҳизаш нест мешам. Мебахшед буфаҷон, ман як муддат гумроҳ шудам. Срочные новости от нас с Мираном. Короче, Нилюфар курси омӯзишии хичасардагияки бепул аст ва кори Фаберлика ёд метиҳам. Да, это на ҳамун Нилюфаре ки айсайти ма кор дар омада дар муддати кӯтоҳ старши директори Фаберлик шудагиай. Вот, уже як гала да командаш званияҳои баланд бировардагиай. Бепул шумо да кора ёд метиҳа, кӯмак мекунад то директор шудантона. Вот, кори Фаберлика ба системаи нав, ба системаи беҳтарин ёд метиҳа. Ранги пештара як гала бор фурӯхта намегарден. Кор чириз телефон онлайн аст. Боз Нилюфар барои коргарои фаъол як гала туҳфао дора. Касе ки да командаш сайти ма рафтагиай, ҳар рӯз мада менависанд ки раҳмат, мо чириз шумо сайти ёро ёфтем. Короче, из-за вас, ако мо соҳиби маоши